дар коллеҷи тиббии шаҳри Хуҷанд ба Номи Ю.Б.Исҳоқӣ бахшида ба ҷашни Наврӯзи Байналмилалӣ ҳамоиши идона бо иштироки доираи васеи меҳмонон ва намояндагони касбу кори гуногун баргузор гардид. Дар чорабини муовини раиси вилояти суғд Зуфар Исмоилзода, раиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд Мунзифат Ҷабборӣ, директори донишкадаи политехникӣ Хурсанд Содиқзода, намояндагони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва раҳбарони муассисаҳои таълимӣ ширкат варзиданд. Дар саҳни муассиса хони Наврӯзӣ бо риояи суннатҳои миллӣ аз ҷумла ҳафсину ҳафтшин, таомҳои миллӣ, суманак ва намунаҳои ҳунарҳои мардумӣ ба намоиш гузошта шуд. имрӯз дар муассисаи мо тантанаи Наврӯзи оламафрӯз, Наврӯзи аҷам аст. мо тамоми кормандони муассиса тасмим гирифтем ки Наврӯзи ҷаҳониро бо як шукӯҳу шаҳомати хоса, бо эҳёи анъана ва анъанаҳои қадимаи тоҷикона боз ҳам ҷашн гирифта бошем ва имрӯз дар муассисаи мо 6 факултет амал мекунад ки ҳар яки онҳо хаймаҳои худро бисёр ҳам зебо бо як нигораҳои қадима оро додаанд. Зимни ифтитоҳи чорабини директори коллеҷ Нурзода Амирҷон Рӯзихон меҳмононро хайрамақдам гуфта, ҳозиринро ба муносибати Наврӯзи Байналмилалӣ табрик намуд. Сипас муовини раиси вилояти суғд Зуфар Исмоилзода паёми табрикотии раиси вилояти суғд Раҷаб Аҳмадзодаро қироат карда, аз арзиши таърихиву фарҳангии Наврӯз ва нақши он дар таҳкими худшиносии миллӣ ёдовар шуд. ҳамзамон Мунзифат Ҷабборӣ зимни сухаронӣ иброз дошт ки Наврӯз дар тӯли асрҳо мардумро ба ҳамдигарфаҳмӣ, сулҳу субот ва созандагӣ ҳидоят намуда, то имрӯз арзишҳои худро нигоҳ доштааст. Директори коллеҷ Нурзода Амирҷон Рӯзихон низ дар баромади худ аз аҳамияти эҳёи суннатҳои миллӣ, нақши онҳо дар тарбияи маънавии ҷомеа ва таҳкими ҳисси ватандӯстӣ ёдовар шуда, таъкид кард ки ҷаҳонӣ гардидани Наврӯз барои муаррифии фарҳанги миллӣ заминаи мусоид фароҳам меорад. Наврӯз аз ҷашнҳои қадимаи мардуми орёнажод яке аз рукнҳои муҳими худшиносиву худогоҳӣ, унсури ҷудоинопазири фарҳанги миллӣ буда, гузаштагонамон онро ҳамчун пайки шодиву сурур, оғози бедории табиат, мавсими киштукори баҳорӣ ва фасли шукуфоӣ таҷлил менамуданд. боиси ифтихор аст ки бо талошҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҷашни Наврӯз дар даврони соҳибистиқлолии кишвари азизамон Тоҷикистон бо шукӯҳу нусрати хос дубора эҳё гардида ба ҷашнҳои ҷаҳонӣ табдил ёфт. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар яке аз суханрониҳои худ вобаста ба моҳияту мазмуни ин ҷашни бошукӯҳ аз ҷумла чунин таъкид намуданд: мантиқу фалсафа ва моҳияту ҳикмати Наврӯз аз донишу хирад, меҳру муҳаббат, сулҳу субот ва шодию нишод иборат буда, дар тӯли ҳазорсолаҳо барои мардуми мо ҳамчун омили ҳастисозу муттаҳидкунанда хизмат кардааст. зеро ин ҷашн ба қалби хурду бузург суруру шодӣ мебахшад, тамоми афроди ҷомеаро сарҷам месозад ва кулли ин мардумро ба дӯстиву самимият ва меҳру муҳаббати инсонӣ нисбат ба ҳамдигар фаро мехонад. аъзои ҳакамон ва меҳмонон аз хаймаҳои оростаи ҳамаи 6 факултети муассиса боздид намуда, ба он баҳои баланд дода, ҷоизаи беҳтаринро дар намоиши анъанаҳои миллӣ ба факултети кори ҳамширагӣ, ҷоизаи беҳтаринро дар бахши бозиҳои миллӣ ба факултети кори фарматсевтӣ, ҷоизаи беҳтаринро дар ороиши дастархони миллӣ ба факултети кори дандонсозӣ, ҷоизаи беҳтаринро дар номинатсияи замзамаи суруди Наврӯзӣ ба факултети кори момодоягӣ, ҷоизаи беҳтаринро дар бахши намоиши либоси миллии минтақавии арӯсу домод ба факултети кори табобатӣ ва ҷоизаи беҳтаринро дар муаррифии хони Наврӯзӣ ба факултети кори ҳамширагӣ лоиқ донистанд. зиҳи эй марди оқил, зиҳи пешвои сарбаланд. чорабинӣ бо барномаи рангини фарҳангӣ, суруду рақсҳои наврӯзӣ ва фазои идона анҷом ёфта ба ҳозирин рӯҳияи болида ва хотироти нек бахшид.